ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо барои шумо якчанд намуд жемпрҳо, куртаҳои новинкаро нишон медиҳем, ки ҳамин рӯз бозор даромадагиянд. Марҳамат, касе ки дар канал меҳмон аст, подписатсия кунад, чӣ ба ки мо ҳар рӯз видеоҳои нав ба нав ва ҳамаи куртаҳои наве ки дар бозор нав медроянд барои шумо пешниҳод мекунем. Шумо мефаҳмед ки дар бозор чӣ куртаҳо магияй, чӣ хел нарх доранд, чӣ хел светанд, чӣ хел расветка доранд. Барои ҳамин меарзад ки шумо дар канали мо подписатсия кунед. баъде ки подписатсия карден, ҳар рӯз маҷбур мешавед ки лайка биҷиқен. касе ки лайка меҷиқа бо раҳмат мешнавад, комментария бояд бинависен. ҳай касе ки бихоҳа менависад, ки нахоҳа, фақат ҳамин як лайка шумо меҷиқен, тамом. видеои моро бепул тамошо мекунед. боқӣ сарбаланд бошед, дар паноҳи худо бошед. марҳамат. ин видеои зебо барои занҳо, барои шумо. чизе ки шумо дар ҳамин ҷа мебинед, жемпрҳои ангорка мегӯянд ё ангоркаҳои гуанжоу, пекин гуанжоу оригиналош. нархаш 300 сомон, нархи донаш. ангоркаи тоза, и вайрон намешавад, гарантия дора. то размери 56 ҳаст. ина бибинед, ина болода, инами риаде ки боло 300 сомон, инаи кабутош 290 сомон. инаи камтарак дарозтарош ҳастаст, поинош сафед аст, 300 сомон. ина ба дараҷаи олӣ соҳибаш таъриф кард. ҳамин дуконе ки шумо мебинед, ҳамаш бори оригинали хитои гуанжоу. анаи тарафаш 190 сомон. инами ина шумо хушро аҳамият битен. инаё 290 сомон, инаё 300 сомон, инаё 290 сомон, инаё нишон додистай 200 сомон, инаё 300 сомон, 280 сомон, ина мада 300 сомон, инаё сета 300 сомон, дарозош 300 сомон, инаи короткиёш 280 сомон. остиндорам дора, бе остинам дора. инаёш ина марҳамат, инаёш 180 сомон. чизе ки шумо дар ҳамҷа дидестен тозошанд. бори тозаи гуанжо, чӣ хеле ки шумо заказ карден мара ки ҳамхеле чизои тозаша биёв. ина ман ёфтам ки и бори гуанжоро бисёрот медонем ки баробари бори Туркия сифаташ баробари бори Туркия. ина марҳамат, бибинен аҷоибот фасонаки хушро. ана ина бибинен ғавсша ангоркои новинка, материалаш аҷоибот. ин фурӯшанда мегӯяд ки ба шутан вайрон намешавад. ина ҳаматон хушро аҳамият битен ки чӣ хел фасонанд. нархшон 180 сомон. инаёш бо ё бо дарозош, нигиндор, дароз, ҳамаш фасон. нархаш 280 сомон. нархи дона, нархи дона айчи 20-30 сомон фарқ мекунад. ай аптови 20-30 сомон болошда мемонанд. нархи донаро гап мезананд. ина нархи донаш 280 сомон. анаёш бо нархиш 280 сомон. ай ангорка ё новинкоша. ина поёнжда ранги гили садбарга, поёнжда гили садбарг дора. хеле ай пешбинӣ бо хушрӯтара. ай пиштам нигина дора, гили садбарг дора. ай поён гили садбарг, болош хеле аккуратния натон мебурем. ана инҷа ма барои духтаракое ки заказ карден дар комментария навиштен. ина кожункои коротки, ай размери 44 сар мешаванд. нархшон 170 сомон. 170 сомон. инами ҳамаш 12 иҷада 10 та модел дора.
10 модел дора. Нархшон 170 сомон. ай 44 сар мешавад то 52 размера. кадом духтара ки размери ами размерро дора комментарияда бинависа. ина ма барои шумо ами чизора ёфта сиёмка кардем ки шумо ами чизора бибинед. инаи ҷинсакҳои сиёҳи американка меган ёра. нархшон 160 сомон. 160 сомон нарх доранд. ана качествашон зурай. баъд чиай ҳамаи размерҳоро дорад то размерҳои 52 ам ё ду ҳастанд. то размери 52. яъни боло ҳамаш нархаш 160 сомон. американка капшон доранд. пиштоша нишон додааста вале пешам бомо нишон метем. инаи 12 модели кожунко ҳастай. ҳами дуконда рияди 4 инами американка гуфтам ки 160 сомона. инаи пешай пешаш ҳичи надора. пуштишда фақат чи дора фасониш дар пушт чаира нагинош пуштишда загай. нози мо барои шумо фақат доз бо куртаҳои новинкара. инаи ҷада ҳози кардиган куртаҳай ай фирмаи якум сорти узбекистон фирмаи маркиза. осинош ниги надора. баъд пешаш ниги надора то поёна. кисош нормалняй мех дора бо ҳар ду тараф хеле ҷойбод аккурат никадагай. ҳамаш обши стили нав қати кагай. стили туркӣ қати сохтагиян. 270 сомон нархи донашай. ғавсай варианти тирамоҳ зимистонай. ина ма кӯшиш мекунам ки ма фақат ами чизои новинкара шуморо нишон битам. дига фақат ами як чизои кӯнара не. ин ами чизое ки шумо мебинед ҳамаш новинкаанд. пад намета. ина марҳамат ина я новинкаи дигаш пад намета. остиношам аҷоибот аккурат надухтагиай. кисош ҳамаш обши фасон кагиай. и ғавсай ғавси хушрӯай ай драбда ғавстарай. то размери 60 доранд. ами чизое ки ман нишон додам. куртаи пешам нишон додагиам размери 60 дора. иам то размери 60 дора. марҳамат ина новинкаҳои имрӯза барои шумо. то видеоҳои оянда саломат бошед.